Салом гулдухтарони зебо. Салом ҳамаи апаву хоҳарону модарон. Ана ин як сумкаи латагӣ доштам. Рости гап мехостам ки ҳамирӯз бо шумо якҷоя попур зада чӣ хел фасонию хушругии ӯро ба шумо нишон диҳам ва барои корун рафтан фақат кашилоқа гирифта мешавад. Ин барои харидани чизу чора барои занҳои мо беҳад кам аст, барое ки намебарад, намеғунҷад. ва пеш аз сар кардан шурӯъ кардан ва нишон додан чӣ хел меояд дар охир, шумо аввал як рекламаи дар бораи ширкати Атомиро гӯш кунед, боз давом медиҳем. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. дӯстони азизи ман, мехоҳам камтарак барои шумо равшанӣ андозам ки кор барои занҳои хонашин чӣ маъне дорад. Кор барои занҳои хонашин маънош ҳамее ки шумо бояд дар хонатон шишта пул кор кунед, на ин ки берун бирен, бор бикашен биёрен, баъд ура видео кунем, партоен, мардум да рекомендовать кунед ки бихаран. ҳар моҳ ҳамин азоба набояд шумо дошта бошед. ана маҳз ширкати Атоми барои шумо занҳои хонашин ки шуморо маҷбур намекунад ки 20 ассортимент ай каталогаш харидорӣ кунед ва баъдан ин чизоро маҷбурӣ савдо кунед ё ягон касда туҳфа кунед. дар ин ширкат дар 6 моҳ як борда 200 сомон худтон дар ягон чи харидорӣ мекунед ва ҳамин чизоро истифода мебарен. маълуме ки ду чиз дар 6 моҳ шумода мерасад, не ки агар ҳар моҳ 10таи ҳамтари маҷбурӣ ширкат шуморо уҳдадор кунад ки харид кунед, шумо ба зарари худтон кор мекунед. на шумо пул кор мекунед ва на маҳсулота метавонед фурӯхта. баъзеётон ҳастанд савдогаро, лекин бояд зани хонашин вақте кор дар хона гуфтем савдогар нашавад, яъне нагардад сеткаш дар дасташ маҳсулоти маро харидорӣ кунед гуфта. барои ҳамин дӯстои азиз, кор барои занҳои хонашин шумода лозим боша, рақамҳои мода бинависед, ширкати Атоми шумода ҳатман ин кора фароҳам меорад. ман акнун бо унвони зебо чӣ хеле ки шумо дидед рекламаро гӯш кардед, акнун ин як дастгирӣ аз тарафи шумо мешавад. хостам ки ба ҳамин бонуи зебо каме кӯмак расонам. ан акнун давоми сумкаи худро давом медиҳем. ман попур мезанам. ростида попурзанӣ ман бо тарзи манам бинед кӯла мезанем. ана попура давом дида гулоша оста калон кардам. ҳар як кадоми шумо инро медонед, метавонед ҳастаи хонатон даҳам холи сумкаро метавонед худтон дӯзед. ин аз чи сумкаи вай буд, компютер ноутбук буд. ростида як ду бор гирифтам. мани чор вақт мерафтам аз фаверлик бор овардам. хай удобни дар дуни маршруткаҳо, дар дуни старексо осон да, шиштанаш бо ин қапиданашам осон. баъд рости гап хеле болош нависондагӣ ки буд, ман гирифтам гул задам каме хуштар шавад. баъд бозор рафтанам ки шавад. аз бозор рости гап дар даруни чизот намеғунҷад. бозора ки рафти қарибни бозора харид карда мебироед. манам тарзи духти ман як хелота рабат мезанам. ин намуд тарзи задан, тарзи барашка мегӯям. дарунашам пурра мебиёд, бахел ғафсак мебиёд, хеле аҷоибот мулоим мебиёд дарунаш шуруъ. манам духтаро бой намешад хеле як намуд дигаоли бо нишон метиҳам гул бо мешад хеле гуло дӯзед. аввал пеш дар болишто медухтем. манам сумкаро бинед чӣ хел сумка хушрӯ шуд, зебида, даже ранги кабуд гуфта. ана кашилок ман дохтам. телефон ман ниёз меандозам. телефонаки дохтем. ана бинед вақте дамгирӣ меравед тарафҳои мана варзоб румид сумкачотон дар дарунашон ягон чизак дохта гирифта меред бо унвони зебо. ана хела бинед хушрӯ духтарчама гуфтам ки вақте ки рафти иловагӣ, бисёр вақт иловагӣ боз духтаро фасонан, иловагӣ рафтам. ана хел дар дуруш китобчаву дафтарша мегирад мерад. дар дарунаш метавонед китоб андохта, китобои мана қуръони каримро метавонед дозеду дар баландӣ кашол кунед ва шумо маҳқул шуд нависонед.